рамонимрӯз 25 декабр қонуни пурсарусадо дар бораи асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллатро ба имзо расон сар аз имрӯз ин қонун расми шуд дафтари матбуоти раис ҷумҳур хабар додааст бо назардошти иродаи мардуми шарифи тоҷикистон ва дар асоси пешниҳоди бархе аз вакилон ин қонун таърезӣ шуда бо ҳадафҳои тақвияти асосҳои сохтори конститусионии ҷумҳурии тоҷикистон истиқлолияти давлатӣ ва тамоми арзии якпорчагии ватан пойдориву бародарии давлатҳои тоҷикистон таҳкими демократӣва изиндагии арзанда ва инкишофи озодона барои ҳар як инсон таҳия ва қабул карда шудааст ин қонунро палатаи поёнии парлумон маҷлиси намояндагон нҳуми декабр хеле фаъолона бо баромади си вакил бо матҳи ситоиши раисҷумҳур ва шерхониёи қисме аз онҳо баррасӣ ва бо як овоз таъсир карда буд қонуни пешвои миллат ба раисҷумҳур эмомалӣ раҳмон ваколат ва имтиёзҳои зиёде додааст ки баъд аз мансаби президентӣ рафтанашам метавонад яке аз нафарҳои калидӣ дар ҳукумати тоҷикистон бошад аз ҷумла ин қонун пешбинӣ карда шудааст ки пешвои миллат дорои масуният буда аз ҳама гуна намудд о о и ҷавобгарӣ озод мебошад инчунин иҷро кардани машваратҳои ӯ ба ҳама ниҳодҳои давлатӣ ҳатмӣ буда тамоми масъалаҳои муҳими дохиливу хориҷи бояд бо ӯ мувофиқ карда шавад дафтари матбуоти раисҷумҳур гуфтааст унвони пешвои миллат имрӯз дар амрико аврупо ва ҳатто дар кишварҳои собиқ шӯравӣ аз ҷумла дар қазоқистон ба назар мерасад президенти кунуни ҷаноби раҳмон хеле хидматҳои зиёде карданд барои мардуми тоҷикистон бахусус дар самти овардани сулҳу салоҳ дар ин кишвар ва оромӣ вале ин ҳама бояд дар қалби мардум самиман ҷойгир шавад на аз тариқи фармону қонунҳо ман фикр мекунам قانون این قانون اخیر برای یک حاکمیتی یک عمری در تاجیکستان اساس میگذارد که برای رشتی سیاسی کشور فایده نوک نیست